Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. 16 июн молбозори Боғи Шариф соат 7:31 гузашт. Молҳо беҳад бисёр, молҳо беҳад бисёр. Иншоалло ба навор мегирем. Молҳои калон, гусаладор, гусаладор, буқа, буқачо, говҳои қисир, молҳои майда. Салом алейкум, бачакои ғариб. Салом ай Тоҷикистон ба Новосибирска. Биёед гов бихаред. Аҳлида аҳла. Гови гусаладор 13 000, а? 13 000, бозор 11 600 кадеста. Бозор 11 600 кадеста. Сеюм, сеюм гусалаш, ая? Ҳо. Дуюм гусалаш аст. Дуюм гусалаш. Бале, 10 та шир дорад. 10 та шир мегӯяд соҳибаш. Рақами телефон да мемонед? 931 20 55 04, 931 20 55 04. Касе маъқула, ина занг занед. 13. Ай шумо чанд сума? 13 000. Чандум гусалаш? Сеюм гусалаш. Бозор чанд кард? Нав омадед? Чандта шир метиҳад? 10 литр. 10 та саҳар, 10 та бега. Гусалачаш мода? Вай, дигариша макидаеста. Номи ту чия? Мустафо. Амҷаи қурғани, ай қурғани. Гови гусаладор, гусалачаш ина калон шудагӣ. Бозор 14 000 кард мега соҳибаш, худаш 18 000 гуфтаиста. Ина гови гусаладор 8000 гуфтаиста, муомила дорад. Чорум гусалаша, чорум гусалаш. Чандта шир метиҳад? Чандта шир метиҳад? Саҳар бега чандта? Саҳар бега не, 6 литр мега соҳибош. Оҷи, чанд пула? 10 000. 10 000. Бозор чанд кард? Бозор 93. 9300 сомона. Чандум гусала? Буқача. Сеюм гусола. Чандта шир метиҳад? 7-8 литр. 7-8 литр шир. 905 03 95 95. Номи шумо? Номи ман Сафар. Ина Сафар. Занг занед, касе маъқула. Ина гови гусаладор 10 000 мега, муомила дора. Сеюм гусалаш, як гусалачаш. Ина гови гусаладор савдо шид 7000 да. Ина гусалачаш. 7000 савдо шид. 7000 савдо шид. Чандум гусалаш бошад? Худо сеюм шаяка ёша. Сеюм гусала. Шир чандта метавад? 3-4 литр шир метавад. Гишна, ба хотире ки арқоқ мехӯрад. Ина гови буғуз 7 моҳа 7000 мега, на муомила дорад. Ина гови қисир, ҳардуш 6,5 ҳазорӣ мега, ина муомила дорад. Бозор чанд кард? Нав омада ина, вале бозори чӣ накарда. Касе маъқула. Ина буқаи калон 12 000 гуфтеста. Бозор чанд кард? 11, 11. Кило баркаш ягон чи нагуфт. Братишка, чанд пулай буқа? 17 000. Бозор чанд кард? Бозор чӣ кард? Кило баркаш чи? Холи савдо нашида. Аввали бозор аввали. На буқа 17 000 гуфтеста. Бозор 15 000 кард. Кило баркаш ягон чӣ кард? 38-ти надодак. Кило баркаш 38-ти надодак. Ина буқа 20 000 муомила дора мега. Аввали бозор оли. Ина буқа 470 кило, 470 кило мега. 41 сомонӣ кило баркаш надодак мега. Худаш 21 000 гуфтаиста. Бозор чӣ кард? 19 000 кард. Биё, ман мерам. Бачаҳои майда ҳар хел када ин бачаҳо. Иша 4000 карда. Ина 4200 кард, ира мега 4000. Ира 4000 кард. Ира 42 кард. Ягон тиша мега надодак. Я муомила эҳсос кунам. Мега савдо мешавад. Мусафед худи деҳқон мисиz? Деҳқон. Apka satan. Uyuzda ham bormi? Yo'q, yo'q, apka satan. Bizam bozordan oldik. Ина буқачаҳои майда ай 6000 то, короче, 5500 мега. Ҳар хела буқачаҳо. Як хелош харидор омадааста. Ина буқача 3500 гуфтааста. Бозор чӣ кард? 2700 мега. Баланд баландш када. Ина бозор 13 000 кард мега. Соҳибуш 18 000 гуфтааста. Кило баркаш ягон чӣ кард? Туғри намегира? Ина қучқоро пеш аиди қурбон 1100 мега. Ира чанд гу? 700 сомон? 1700. Ё як хел нарх, ҳамаш қучқора. Ина 1700 мега, муомила дора. Ё 1100 иша муомила дора. Ина савдо шуд 1400 мега. Кору така аралаш. Ина гӯсфандор 2200 мега. 6000 сом. Шам 2200. Не, не, намегам. Қучқора, а? Қучқора. Ина қучқорча 1500 мега. Муомила дора. Бозор 1100 кард, 1200 мега, баланду баландш. Қучқора, я? Қучқора. Ина 1300 мега. 1150 кард, а бозор. Ё чанд я, братишка? Э, барои чӣ камера кардиси? 1500. Бозор чӣ кард? Қучқора. Ту чӣ надодӣ? Ина бизор 1000 сумӣ мега бизора. Бозор чӣ қадр? Бозор ҳамин 750 кадр. Ина 750 мега бизора бозор карда. Ина гӯсфандо ай 200 сар мешавад то чанда? 2000 мега унам зардака. Нами зарда. Ина 1,5 ҳазор мега гӯсфандо муомила дора. Бозор чӣ кард? Бозор 12. Бозор 1200, 1300 кадак мега. Ина қучқорои калону майда. Чиста калонош мега ина ай 3000 то 5000 мекунад. Какая? Ина 1800 мега. 1800 мега, бозор 1700 кадага. Якним аз 1400, 1300 ҳар хел ака. Баги ака 1300, 1400 мега бозор кард. Ина бозор бозор чанд кард? Бозор 2300, 2400 кард, соҳибаш 2800 сомон гуфтааст. Ина муомила дора. 25 чанд сом? Қучқора я? 29. Бозор чӣ кард? Чанд шуд то? 1 9 мега, ина 1900 кард. Номи ту чия? Муҳаммад. Ина барои оташ салом расондаиста. Оташ дар Россия буда. Ина бизора бироварда бозори Ҳоҷи Шариф да. Чанд сумия бизор? Ясмин. 1000 сум, ишам 1000 сум. Бозор чӣ кард? Бозор 800. Бозор 800. Ина муомила дора. Бехтангире. Ина такачо ай 1200 мега то 1500. Бозор ай чанд то чанд ака? Намеша 1000 сум. Намеша 1000 сум када истай мега. Иша 12 када. Иша 1000, иша 1000 сум, иша 1200 мега. Шуд. Мода ё? Не така мега ҳар душа 500 када. 700. 700 ҳар душа 700 кад надодар. Хеле тоқа тоқа чанд? Тоқа 400. Тоқа тоқа 400 мега. Ина бозор 1400 иша кард. Иша чанд кард бозор? 1400. Иша 1400, иша 1300, а? 1500 иша. Худ чанд мегиба? 1700. 1700 ина. Муомила дора. Иша 1600. Ина такаи покистонӣ 5000 мега. Бозор баланд баланд 4000 кард. Ина қучқоро ай 1300 то 1500 мега. Дига ман меҳнат кардам, дига иҷоза ку. Она шавам, бумона бумона.